استحصالاتی پامیر پروداکشن. ای گذشته آواز به گوشت، ای کسی که در حیات نوی بین ما 10 کیلومتر نیست، بین ما دا وقت دوریمون. iTeam.tg بشنو صدامه کسی که برای من همه کس شیدی، نه که برای تو من هیچ کس شیده نتونستم. شان امسی VIP TG دختراки современный бакала гириф руй мола удалит когда инстаграм ҳамаи суратора дига нарафт калянбар дига дигона бозӣ накард унахзи диккат короира ман сухан кардам бовар кард вақте ма гуфтам тоқатии ҳаётам бовар кард вақте гуфтам то охир местида ёдам платья короткий я лишит бакрта ёстин дарост на гафри на укладка дختараки румолдоз да байни дихтарошон дига наметофт да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш сети дигоно шама ҳайрон чӣ шида дихта чо мекни кира нағзидай ты гап за чӣ емо ба ҷош мекни фақат механди тамом мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашми ҳуши хаёлаш телефон да буд шабу рӯз фақат смс мехонду смс ҷавоб медод барои ма тайёр буд ҳама чӣ да ҳама чиша медод неки чашми мада натоф ки ӯ барои ма дига шид дили кӯдакии ӯ калон шид ака зинда шиду против набуд қичоқу мачаке да буд да байн мон камтар романтика мехост розаву борон ама гуфтам ишқ дуруғай романтикаи понта прогулка мефората файродка дигонота ма кор доштам кадом вақте ки ӯ мара мехост а ӯ бояд пайдо шава вақте ма ӯро мехостам ишқ а як тараф буд фақат да ю тараф ай тарафи ма квартира буд пива фақат кайф тоқат кад ки дига мешам не ки результат нол буд давои дарди сари ю ма невикета нол буд вақтои охир да қчоқаш ба ҷой ма таксариш буд да гӯшаш гапҳои ширинам репой скачат кад да гиш буд не ки номи худаш не номи буд ӯ ба чизое ки меарзид нарасида буд эй маликаи шаҳри дард ишқомата кадай хам қасри орзуи яхита об кад офтоби ғам ту ниҳоли ишқи худта шинонди замини шурда дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда байни мо соло давидан фата да лабханда надод ба дили ғам дида дил намехост по мерафт аруси ма арус шид гули дода шаҳбача да даст ранги кактус шид гирда атроф музика хирсандида дарун нола косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам ту бира биқаб зиндагита навёфти зинда дилта ту мурди барои гузаштат гузашта тыра пиҳилка тыра ба ёд миёра ҳар қатра маи хурдаи ма ту рафти ву бад бедор шид и дили мурдаи ма дига чӣ фоида ёд кардан ҳар тори мӯи зарта холи бараки рута ду чашми ҷодигарта аки навмаи тақдир мепурсам нархи мачакта ки ту уже да аптек нархадеси чочака дар киштии орзуҳомам не ки дар баҳри ғам ма дар ҳаёти гузашта мондам ту дар ҳаёти нав байни мо 10 километр нест байни мо да вақтай ягон чӣ ба ту намерасонам на дер на барвақт